раиси ҷумҳури тоҷикистон ба исфара сафар мекунад қарор аст эмомаалӣи раҳмон бо мардуми ворух ҷамоати ҳамсарҳад бо қирғизистон мулоқот намояд ворух аз ҷумла минтақаҳоест ки сари ҳарчанд вақт дар он ҷо муноқишаҳои марзӣ сар мезанад мақомот мегӯянд ки сафари эмомалӣ раҳмон ба исфара байни рӯзҳои бистум то бистпанҷу июл сурат мегирад ва ӯ дар он ҷо бо ҳамтои қирғизаш соронбой ҷинбеков мулоқот мекунад сокинони ҷамоати ворух дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфтанд умедворанд дар паи ин сафар баҳсҳо ва танишҳое ки тайи солҳо дар мавзеҳои марзӣ бо қирғизҳо сар мезанад ҳалли худро пайдо мекунад ҷанҷолҳо дар хатти сераҳолии марз асосан ба масъалаи дастрасӣ ба обу замин ва чарогоҳҳо рабт мегирад